зерҳавзаҳои хоҷа ба Қирғон, Исфана ва Сафедоб ба минтақаҳое тааллуқ доранд, ки дар солҳои охир аз тағйирёбии иқлим бештар осеб мебинанд. Зиёд шудани боришоти ногаҳонӣ ва болоравии ҳарорати ҳаво боис мегардад, ки хавфи сел, ярч ва шусташавии соҳилҳо афзоиш ёбад. муколамаи нуҳуми зерҳавзаҳои хоҷа ба Қирғон, Исфана, Сафедоб ҳамин паҳлӯҳоро дар бар гирифт. он бо иштироки намояндагони раёсати беҳдошти замин ва обёрии вилояти Суғд, раёсати захираҳои оби минтақаи ҳавзаи Сирдарё, лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об Хелветес, ташкилоти Актет, ташкилоти ҷамъиятии агентии рушди ҷамоатҳои деҳот, роҳбарони ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об аз шаҳру ноҳияҳои аъзо ва дигар мутахассисони соҳа сурат гирифт. дар қисмати ислоҳоти бахши об дар Тоҷикистон, мутахассиси раёсати захираҳои оби минтақаи ҳавзаи Сирдарё оид ба кори шӯрои ҳавзаи дарёи Сир, сохтор, пешрафт, нақшаи ҳавза ва ҳамкорӣ ба ҳозирин маълумот дод. баъдан дар мавзӯъҳои омодасозӣ ва муаррифии пешниҳодҳои хурди лоиҳавӣ, ҳолати кунунии таъминоти оби полизӣ дар мавсими киш дар зерҳавзаҳои хоҷа ба Қирғон, Исфана, Сафедоб, муайян кардани чораҳо дар мавсими тирамоҳу зимистон, мушкилоти мавҷуда дар зерҳавзаҳои хоҷа ба Қирғон, Исфана, Сафедоб, роҳбарони ассотсиатсияҳои истифодабарандагони оби шаҳру ноҳияҳо ва дигар шахсони мутасаддӣ баромад намуданд. сол аз сол дар ҳамин системи обрасонӣ беҳтариҳо дида мешавад, беҳбудиҳо дида мешавад. аз он ҷумла дар худи ноҳияи мо дар пойгоҳи обкаши деҳмоҳӣ 4 адад агрегат иваз карда шуд, ки ин таъминоти оби полизиро беҳтар кард. инчунин дар минтақаи Рухак пойгоҳи обкашӣ дорем, ки дар он ҷо низ аз ҳисоби буҷаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд дар он ҷо низ агрегатҳо иваз карда шуданд ва дар он ҷо низ таъминоти оби беҳтар карда шуда. ӯ заминҳое ки чандин сол обёрӣ карда намешуданд, обёрӣ карда шуда истоданд ва аз тамоми имкониятҳо ин истифода бурда кӯшиш менамоем, ки мавсими обрасонии соли 2026-ро дар муҳлатҳои муайяншуда оғоз намуда, шабакаҳои обрасониро то ин давра омода намоем. дар давоми муколама иштирокчиёни он иброз доштанд, ки дар зерҳавзаҳои хоҷа ба Қирғон, Исфана, Сафедоб, ки аҳолии зиёд ва садҳо гектар заминҳои кишоварзӣ ҷойгиранд, ниёз ба таҳкими каналҳои обёрӣ, бунёди иншооти муҳофизатӣ ва беҳтарсозии системаи огоҳкунии барвақтӣ бештар эҳсос мешавад. чораҳои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим барои ҳифзи зиндагии мардум ва пешгирии зарари иқтисодӣ муҳим арзёбӣ мешаванд. бо муҳокима ва қабули пешниҳод барои дохил кардан ба раванди омодагӣ ба кори дар пеш истода оид ба таҳияи нашри дуюми нақшаи ҳавзаи дарёи Сир, муколамаи нуҳум ба кори худ анҷом бахшид. насими Абдуллозода, Музаффар Собиров барои барномаи иттилоотии ахбор.